ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамаи дӯстон моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чемпиони UFC дар вазни нимёна Камару Усман гуфт ки бо чӣ гуна шартҳо барои сеюм муҳориба зидди Колби Ковингтон розӣ мешавад. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. оё ман бо ӯ боз ҷангидан мехоҳам ё не? агар ба ман маблағи арзанда диҳам, пас бале, ман бо ӯ боз муҳориба мегзаронам. агар ки онҳо дар маблағи ман боз якчанд сифри дигар илова кунанд. мо бо ӯ умуман ягон гуна муносибат надорем. ҳама дар гирду атроф мегӯянд ки ӯ инсони хуб аст, аммо танҳо на барои ман. ман фикр мекунам ки ӯ ба ман назар мекунад ва орзу мекунад ки дар ҷои ман бошад. ӯ ҳамаи корро мекунад то ин ки ҷои маро гирад, аммо ӯ ин корро кардан наметавонад, чунки мо дар сатҳи гуногунем, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Камару Усман ва Колби Ковингтон аллакай ду маротиба муҳориба гузарондагиянд ва дар ҳар дуи муҳорибаҳо Усман ғалаба ба даст овардааст. дӯстон, дар як навори гузашта мо оиди қонунвайронкунии амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедов ва дӯсти ӯ гап зада будем ва шаби гузашта маълумоти нав оиди ин кор пайдо шуд. акнун аз рӯи хабарҳо дар ин кор дӯсти Усман Камал Идрисов айбдор шудааст. аз рӯи гуфтаҳои онҳо ӯ мошинро ҳамон рӯз меронд, а Усман боша ҳамчун шоҳид гузашта истодааст. айни замон суди махачкала Камал Идрисовро то моҳи январ ба СИЗО равон кард ва агар ки гуноҳи ӯро исбот карда тавонанд, пас метавонанд ки ӯро ба муддати 10 сол зиндонӣ кунанд, а Усманро озод кунанд. аммо аз рӯи гуфтаҳои баъзе хабарнигорон Усман Нурмагомедов мошинро меронд, аммо дӯсти ӯ ин гуноҳро ба дӯши худ гирифтааст. барои ҳамин тафтишотӣ идома дода истодааст. хотиррасон мекунем ки рӯзи 11 ноябр Усман Нурмагомедов ва Акмал Идрисов бо мошини худ коргаи гаиро зада аз ҷои ҷиноят гирехтанд ва баъдан онҳоро дар аэропорти Шереметова дастгир карданд. варзигари Точик чемпиони Игл FC дар вазни миёна Фариддун Одилов оиди муҳориба зидди Энок Торрес фикроша баён кард. ҳамчунин Одилов оиди муҳориба зидди Александр Шлименко низ фикрои худро гуфт. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман омода шуда истодам. ҳамин ки саҳна ва номи рақибро эълон кардан, дар сари ман танҳо як фикр аст: муҳориба. аллакай пагоҳ мо омӯхтани Торресро оғоз мекунем. ба стили ӯ назар мекунем, зарбаҳо ва корҳои махсуси ӯ. ҳозирашда боша мо танҳо оиди худ кор карда истодаем. вақте ки ту муҳорибаи 5 раунда дорӣ, барои ту ҷисмонӣ, тобоварӣ ва рӯҳан омода будан муҳим аст ва ҳамаи ин корҳоро мо бо ҳамроҳии дастаи худ карда истодаем. фикр мекунем ки ин гуна танаффус ба ҷангҳои ман таъсир намерасонанд. ман бақувваттар шудам ва худбоварии ман боз ҳам зиёдтар шудааст. аммо бояд дар ҳар як лаҳза ҳушёр бошӣ, чунки ин ММА аст. зиндагии ман ин муҳорибаҳо аст. ман зиндагии худро аз рӯи ин пеш мебарам ва мехоҳам ки дар як сол 3-4 муҳориба гузаронам. ҳозир дар Москва бо дастам омода шуда истодаам. фикр мекунем ки то муҳориба дар ҳамин ҷо мемонем. ман бо дастаи пешинаи худ омода шуда истодаам. дастае ки мо моҳи феврал чемпион шуда будем. рӯзҳои ба ҳисоб мондааст, иншааллоҳ. ман тайёрам ва омодаем ки ҷанги ҳақиқӣ ташкил кунам. дуогӯ бошем бародаро. ин ғалаба ба ман чипта барои зиндагии хуб медиҳад, яъне муҳориба зидди Шлименко. рӯзи 10 декабр шаҳри Москва. киро интизор шавем бародаро? ки меояд, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Фариддун Одилов ва Энок Торрес рӯзи 10 декабр баргузор мегардад ва агар ки Фариддун Одилов ғалаба ба даст биёрад, пас ӯро муҳориба зидди Александр Шлименко интизор аст. дӯстон, барои аз куҷо ва чӣ гуна чиптаҳои ин турнирро харидан мо навор кардагем. ҳозир дар кунҷи экранҳои шумо мебарояд. даромада тамошо кунед. ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.